Салому алайкум ва раҳматулло, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза мурғбозори Хуросон Уялиай ба навор гирифтем нархҳои заргӯши даккана, мокюн, сасарка ва ин чизое ки дар шумо маъқул, дакканои тоза ва ҳамин бародаро, кафтар, чизе ки дар шумо маъқул буд, мо ба навор гирифтем, пешкаш мо иншаалло мекунем. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои пешравии канали мо як дона лайк абҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед. Иншаалло мо кӯшиш мекунем, баҳри шумо беҳтарин наворҳо кунем. Худо нигаҳбонту боша, бародарои азиз. Курси имрӯза дар рӯи экран, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Бародарои азиз, аз шумо ҳамиқа хоҳиш: ҳами видеоро поделиться кунед, ки ҳами бародар прававу документҳои мошинша биёва. Дар ҳами документҳои мошин чизе буда, праваш, ҳами чизош гум шудагиам. Бародаро, касоне ки мақсад ёфтеш, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, мукофотпулӣ дорад. Худо нигаҳбон ту. Ҳам видеои моро поделиться кунед, ки ҳами бародар биёва праваҳои мошиншава, документҳоша. Ина, бародаро, сасарка чанди шумо гӯ? Сардори ё блогери? Не, 100 сомон. 100 сомонӣ шумида. Ина сасарко 100 сомонӣ, я нариам мода иш ба филм мода ая ховак ай мардак ховак ай шура. Посбони мода. Дакана чанд гуфти, ака? 150. Дакана 150 сомонӣ мега. И бозор чанд чика? Оли чӣ накана? 150 сомонӣ. Раҳмат калом. Ака, ёра чандӣ мегӯй? Ёра 40 сомонӣ мега. Эй, 40 сомонӣ. Бисёр мардум мефораш, харед, нарх наворо мефаҳмам. Нарх 40 сомонӣ мега. Ака, даканта чанд мегӯй? Ин дакана 150 сом меган. 150 сомон нархаш. Мегӯй? 1000 сом, 1000 сом, 1000 сом. 150 сомон. Чиз 150 сомон. Акай, даканта чанд мегӯй? И дакана 200 сомон мега. И дакани тоза ё? 200 сомон. Эй, 200 сомон. Иша чанд мегӯй, ака? 250 сомон. И дакана 250 сомон мега. Нархи кафтаро. О, онош ич хеле кафтарай. Ин кафтари товуси чандиян ё? Ака, ё чандиян? Ҷои шуд чӣ гап? О. Ҷои шидаш 50 сомон, кафтари товуси. Ёшам айхтана? Ё чандиян? Чандиян, ака? Параш 30 сомон. Ё пара параш 30 сума, ё? Параш 30 сум. Нарх. И будана чандиян? Ё 20 сомон. Буданаҳоро 20 сомон мегӯянд. Чаро? Сете я дора. Ё чандиян? Ё параш 80, 20. Ё параш 80 сомон мегӯянд. Ира донаша 20 сомон. Ина нархи навои кафтар, бародар. Айна бу кафтаро чор асар. Кафтаро хуб. Ина ё кафтарои савдотеҷиан. Савдотеҷи, я? Савдотеҷи. Бу чанда? 911 22 22 52. Кафтар дар корту боша, занг бизанед. Акай, хурӯза сифеда чандӣ гуфтӣ? 60 бо муомила дора, ака. 60 сомонӣ шу мега, бо савдо мешавад. Як сол барои хӯрдан. 60 сомонӣ шу мега. И калуни калун чанда? Иш 45 мега, ман аст, башака 45 45. Сомонӣ шу мега. И калонаш яка? Ира намедонам, нақш намедонам. Нақш намедонам, майдааш 45. Японча. Чанд гуфтӣ? 55 сом ҷои шуд. 55 сом ҷои мешид. Иёши? Ака, ёро чандӣ мегӣ? Ира 60 сом, ака. 60 сом донаша? 60 сом. Уш 70 сом. Иша 70 сом. Иша 60 сом. Иш хушрӯ, иш безеб. Ё зард. Вай афғонияи маҳалли тоҷик. И афғония ё? Ини кабутак. Иш афғонӣ будаси, ҳамин маҳаллагӣ хаб. Панҷташ чанди? Инаи панҷташа 60 сомонӣ мега бо савдо мешавад. Инаи 70 сум, ин 620 сум. Инаи калонаш 620 сум, майдатараш 70 сум, инаи 60 сомонӣ. Бо савдо мешавад. Бародарон, нархҳои мурғовӣ. Ина бародаро ҳелаи нава дидем, мурғора чӣ мена. Ёр чанди гуфти яка? 80 сомонӣ шу мега. Ё ҳамашам я нарха ё? 80 сом. Иё калонош яка? Ҳамқая на? 80 сомонӣ шу мега, хурӯзам фақат. Бо савдо мешавад. Раҳмати калон ака. Акаҷон заргӯшота чанди? Акаҷон заргӯшоро чанди мегӯӣ? Майдош 30 сом. Ҳамё? Ин ёр майдош 30 сомонӣ шу мегӯяд. И калонош чи ака? Калонош 60 сом. Калонош 60 сомонӣ. Ё великанен ё гибрид? Гибрид? Майдош 30 сом, калонош 60 сом. Майдош 30 сом. Майдош 30 сомонӣ, калонош 1000 сом кардист. 60 80 ҳар хел. Ёра чанди гуфти ака? 60. Эх, хузура 60 сомонӣ. Ака мумкина я мино? Чанди гуфти заргӯшора? Ёра 80. Ин заргӯшора 80 сомонӣ. Бо савдо. Гирифти шо? Ира 90 сомонӣ. Великана ё не? Великана ё? Ранги ҳамя ё майда. Ихрӯза чанд ака? Ихрӯза 40 сомон. Ихрӯза 40 сомон. Ёра 80 сомон. Закана ака чӣ хела? Ё хрӯзан? Чандиян ё? 55 сом. Ёра 55 сомон. Мега бо савдо мешавад. И чи ака? Айшмон нест ака? Ёра 55. Не, не, ти ёра мега. 55 шу мега бо савдо мешавад. Ё чандиян ака? Хрӯза? Хрӯза 75 мокюн чи? Инава. Мокюн дакана ё? Мокюна дакана, 120. Ҳиндукора 200 сомонӣ. Нар модан ё? Наран. Ҳардуш наран ё? Ҳардуш наран 200 сомонӣ шуд. И бозор чанд шуд? Бозор 70 ка дигар бозор. Бозорда 170 сомонӣ шуданд. 200 сомонӣ шуд. Ака ёра чанди меге? 250. Калонош бо 250. Бозор чанд шуд? 200? Бозорда 200 мега ёра прайс. Ҳардуш наран ё? Ҳардуш наран. Ҳардуш наран. Боз ёз. Ака ёра чанди меге? 300 гуфтем. 300 сомонӣ шунида мусоҳиба. Ин нара ё? Ҳар чорш нара. Ира чӣ хем нахча. 300 сомонӣ шунида бародаро бо мусоҳиба. Ин бозор чанди шукар ака? Бозор тақрибан бозорда 250 шукаи самодаро ҳақиқат додада шуд. Иёша чанди мегӯ ака? Не, не, ҳардуша? Якташ. Иша 130 сум мега, иша 230 сум. Адам ҷеб ятыр. 250, 250. Ё 250? 250. Чорта 200 метр. Чортада 200 мега мешавад. Нархи наво. Ина бародаро чучкакҳои навшидагӣ. Ёра чанди мегӯй тағоӣ? 7 сомон броле. 7 сомон. Ме ме дуна вака. 6 сомон ҷой мешидагӣ шуд. Чучкаи Ӯзбекистон омада. И 250 сум ака. Майда майда. Чандта мегирӣ? Ака ёро чанди мегӯед? И акаҷон, и 45. Ин сифедаш 45, иши? И 70 сум. Мокюна ёи? 70 сум. Ёши? Иш 70 сум. Ишам 70. Иши иша 80 сум. Ина бародаро нархи. Ҳашт сум. Раҳмати калон ака. Зинда бошед. Ака и япончаҳо чандиянд? 40 сима ака. Хурӯзои японча 40 сомонӣ донаш. Хурӯзои японча. Мурғоё бародаро 250 сомонӣ. 250.